ассалому алайкум бародарони қаддам, бародарони ба дил наздику ба чушм дӯри бобо. ҳозир бобо дар ҷумҳурии Ӯзбекистон, дар шаҳри Тошканд, дар масҷиди ҷомеаи Абусахо, дар ошонаи дуюм навор кестам. албатта дар инҷа посбоно ҳастанд ва қатъио салом алейк кардам ва иҷозат гирифтам ва ё бисёр хурсанд шудам, гуфтанд метавони бобо бирои навор кунӣ. барои ҳамин ман баҳазур шудам, навор мекунам. хоб чӣ гуфтанӣ ҳастам? ин ду хоб миллати сарбаланди тамаддундори қадимтарин таърих доранд, тоҷикҳо ва ӯзбекҳо. инҳо ҳардуш аз як кандаанд. барои ҳамин дар Тошканд омадам. бисёр мардумаш меҳмоннавоз, меҳмондӯст, ором табиат. бовар кун, худта ҳаминҷода эҳсоси бегонагӣ намекунӣ. бародарони ӯзбек бовар кун, дар ҳамун деҳаи манам бародарони ӯзбек ҳастанд. бисёр инсонои хубанд, бисёро инсони бовар кун, инсони бамеҳру бамуҳаббату диндоранд. хоб омадам ин масҷида дидам, дилам гум зада иста. албатта намози пешина хондам. хоб дуо кардам, дар ҳаққи ҳарду давлат, ҳарду миллат дуо кардам. хоб қабул карданаш дар дасти аллоҳи меҳрубонай. худованд дуои моро иншоалло ба амри худо қабул мекунад, иншоалло медорам. хоб чӣ гуфтанӣ ҳастам? бовар кунед, дуо мекунем ки дӯстии ин ду сарзамина, ду кишвара Ӯзбекистону Тоҷикистон то рӯзе ки қиёмат барпо мешавад, то рӯзе ки сур дамида мешавад, то ҳамон рӯз пояндор мустаҳкам будор ё аллоҳи меҳрубон. хоб албатта бобоҳо вазифашон дуо карданай. бобоҳо қиссаҳо аз рӯзҳои гузашта карданай. албатта мо ифтихор аз ин ду давлат мекунем, ифтихор аз ин сарварҳои ду давлат мекунем ки ду давлат ниҳоят хушу хурсандона зиндагӣ доранд ва дар ҳаққи сардорои давлат мо дуогӯ ҳастем. аллоҳи меҳрубон дӯстию бародарии ин ду сарзамина то рӯзе ки дунё бинояд нигаҳбон бошӣ. хоб албатта бобоҳо вақте ки куҷои меҳмон мешаванд, аввал чӣ ҷои тоҳраткунӣ, ҷои намозхонӣ мекунанд. барои ҳамин ман кофта омадам дар инҷо ҳозир ва якад навор кестам. хоб иншоалло ба амри худо ба шаъми шумо мерасонам ки мисол меҳмонии ман дар шаҳри Ӯзбекистон чӣ хел гузашта истодааст, чӣ хел пешвоз гирифта истанд. бисёр мада маъқул шид, бисёр мада маъқул шид. аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон боша. зиндаву сарбаланду хонобод бошед. бародарони азизу гироми қадр, бародарони ӯзбек, бародарони тоҷик, зиндаву сарбаланду хонобод бошед.